Салом алайкум, бародарони азиз, хуш омадед ба канали Пулкоркунӣ Бобогӣ. Имрӯз ман ба шумо тарзи пулкоркуниро аз сайти Warmer нишон медиҳам. Инвеститсияи сайте, бародарони азиз, сум мехонед, сумтон зиёд мешавад як рӯз пас, яъне нигоҳ кунед, бародарони азиз, инҷа нависондагӣ 150%, яъне 50% сумтон зиёд мешавад. Ҳозир ман ҳамаша бо диққат ба шумо нишон медиҳам. Ссылкаи сайт дар закреплённый комментария. Бо диққат видеоро тамошо кунед то охириша ва тарзи сумкоркуниро аз сайти Warmer ёд гиред. Ай бародарони азиз, вақте дуромадем через ссылкаи закреплённый комментария, инам хеле менюши одам меброяд. Боло дар се нуқтачада пахш мекунем. Версияи полная версия мебинем, ки хушрӯтарак нишон буда, барои фаҳмидани шумо осон шавад. Ина вақте дуромадем, поён меем. Поён меем, бародарони азиз. Ина чӣ хеле бинед? 150% дар як рӯз. Нигоҳ кунед, бародарони азиз, ай 20 рубл боло то 100 ҳазор рубл сум метавонед хонда. 20 рубл хонден, як рӯз пас 30 рубл мешавад. 100 рубл хонден, як рӯз пас 150 рубл мешавад. 1000 рубл хонден, 1500 мешавад. Инам хеле, бародарони азиз, инвеститсияи сумкоркунӣ. Средний дата старта 24 ноябр, бародарони азиз. Уже ҳамин сайт ҳуйдагиай, 15 ҳазор уже сум хондагиам, 598 рубл ҳамин сайт бовардаен уже оли. Ина чӣ хеле мебинед, одамое ки инвеститсия кардагиянд 200 рубл, 200 рубл, одамое ки сумшона баровардагиянд 20 рубл, на як кас баровардагиянд 100 рубл. Хай бародарон, мезгарем ба регистрация кардан. Ин инҷа регистрация нависондагия пахш мекунем. Чӣ хеле дидед, якумда логин менависен, яъне номтона, масалан хел, дуюмда эмейлтона, сеюмда як бор дигар паролтонро менависед. Баъд инҷа, бародарони азиз, А Б чор кг анамира тоғри менависед. Ба ҳарфи майда А Б ша мекунем, баъд чор менависем, баъд зарегистрация пахш мекунед, худаш автоматик регистрация мекунад. Ҳозир ман личный кабинет медорам. Ин бародарон, мо ҳозир ман личный кабинетам дуромадистам. Инам хеле код мебинед, введите код нависондагиай, чӣ хеле нависондагиай, анам хеле ранги менависем. Баъд войти в кабинет, логин, паролтонро менависем, агар шумо регистрация карда бошед. Чӣ хеле мебинед, хеле меню шумодан меброяд. Сразу, бародарони азиз, боло да общая статистика нависондагиай, пахш мекунем се хатчаи болода. Якум, бародарони азиз, настройки медроем. Инҷа, бародарони азиз, инҷа номерҳои кошелёкотонро пайваст кардан дар кор. Якумда введите номери счёта, яъне номери кивитонро менависед. Инҷа платёжный система дар болояшро пахш мекунед. Киви ман уже пайваст кардагиам, кивиро дар болояш як бор меҷиқед. Киви да меяд, баъд сохранить счёт мекунед, худаш кивитон сохранить мешавад, бародарони азиз. Хай, бародарони азиз, тарзи сум партофтан дар ҳамин сайт. Се нуқтача болода пахш мекунем, новый депозит нависондагиай пахш мекунем. Ина чӣ хеле мебинем, бародарони азиз, калкуляторам дора. Сумтонро менависед, агар шумо ина бигем 150 рубл хондед, 225 рубл як рӯз пас мегиред. Калкуляторшам ҳастай, бародарони азиз. Ини баргиш, бародарони азиз, тарзи сум хондаша ай 20 рубл то 100 ҳазора гуфтам. Тариф худаш, бародарони азиз, 150%. Сумтонро менависед, чӣ қадар сум пур кардагиен, масалан 20 рубл. Платёжный система мегирем киви, ай киви битонем, ай киви мехоҳем пур кардан, кивиро Payeer дошта бошем, Payeer. Оплатить депозит пахш мекунед. Загрузка меравад. Инҷа, бародарони азиз, киви худша автоматик мегирад. Баъд, бародарони азиз, инҷа, бародарон, эмейлтонро менависед якумда. Масалан, хел якумда эмейлтонро, дуюмда номери киви кошелёктонро менависед. Баъд Бародарони азиз, перейти к оплате пахш мекунед. Ҳозир сум партофтан мешавад. Ҷои сум партофтанаш, бародарони азиз. Вақти перейти к оплате кардем, бародарони азиз, анам хеле шумо дар мебироям, ки ма, бародарони азиз, ки пайваст карда нестам. Ман стоп мекунам, паролма мезанам. Шумо, бародарони азизам, хеле бибирояд аввалин бор, яъне паролтон як бор менависед, баъд медро войти пахш мекунед, пароли ҳам киви кошелёктонро войти пахш мекунем, баъд сохранить мешавад ҳами хромтон, баъд метавонед сум партофтан бигиред дар сайтҳо. Ман сохранить чӣ мекунам? Оплатить 20 рубл. Код бояд бия, бародарон. То код омадана, бародарон, ман стопш мекунам. Код омадина, бародарони азиз, 36 70. Продолжить пахш мекунед. Чӣ, 20 рубл дар он сайт уже гузарондем. Назад пахш мекунем. Назад, назад. Баъд, бародарон, болода се хатчада пахш кунед. Мои депозити да бидроед. На чӣ хел мебинед? Яъне 20 рубл хондам, як рӯз пас 30 рубл, бародарони азиз, ҳамин сайт мебурорем, бародарон. Баъд вақти шумо 30 рубл кардем, се нуқтачада болода пахш мекунем, вывод средств пахш мекунем, ай 10 рубл то 5000 рубла мешидай сума бироварда. Хайр, бародарони азиз, видеои мо ба охир расид. Ссылкаи сайт дар закреплённый комментария.